ҳар лаҳза табассум намоед. вақти бо аъзои оила будан табассум намоед, зеро зиёданд одамоне ки соҳиби оила шуданро орзу доранд. вақти ба кор рафтан табассум намоед, зеро зиёданд нафарони бекор ки соҳиби кор шуданро орзу менамоянд. табассум намоед, чунки сиҳату саломатед. одамони зиёде ҳастанд ки беморанд ва орзу доранд ки бар ивази тамоми дороияшон саломатиро ба даст оранд. табассум намоед, чунки зиндаед ва ризқатон фароғ аст. одамони фавтида як лаҳза ҳам бошад зинда шудан ва анҷоми амали некро орзу менамоянд. пас ҳамеша табассум намоед. хайр, то барномаҳои навбати шоду пирӯз монед. ба канали мо обуна шудан ва паҳн намуданро фаромӯш насозед.